дигар намуди савол давом мекунем. Нигоҳ кунед 3 кунҷа дорем. Ба аз мо суммаи альфа ҷамъи тетаро мепурсад. Бо чӣ мо дорем? 1.35 дорем. ҳамино истифода бурда ҷамъи ҳарду кунҷаро бояд ёбем. Чӣ хел кор мекунем? Биёен хай нависем. Ин кунҷ ба чӣ баробар мешавад? 135 бошад. Ин кунҷ ба кунҷи кушодааст, ба 45 градус баробар аст. Ва мо медонем, ки ин кунҷ ба чӣ аст? 180 бо ҳамон мантиқ аст. Инҷа ҳам 180 минуси альфа мешавад. Ҳар се инҳоро ман агар ҷамъ кунам, ба чӣ баробар мешаванд? 180, чунки ино се кунҷаро ташкил медиҳад. Дар се кунҷаи Б, Д, Е, дар ин се кунҷа мо медонем, ки инҳо ба 180 баробар аст. Ва аз инҷо истифода бурда мо чӣ кор карда метавонем? 45 ҷамъи 180 минуси тета ҷамъи 180 минуси альфа баробари 180 аст. Аз мо плюси ҳарду ин кунҷҳоро ки номаълум аст онҳоро мепурсад. Биёен ин номаълумҳоро ба тарафи рост гирам ва додашудагиро ададҳоро ба тарафи чап гирам. Ин мешавад 45 ҷамъи 180 ҷамъи 180 ин минуси 180. Агар кунҷҳоро ба ин аз мо савол, ҳамин савол аст. Акнун мо ин ададҳоро агар содда кунем, ҳарду инҳо мераванд. Аз мо 45 ҷамъи 180 ба 225 баробар аст. Яъне ҳарду инҳо ба 225 баробар аст.